салом алейкум ба ҳама тамошобинони канали мо. Имрӯз мехоҳем дар бораи тарзи кор кардан бо мултиметр гап занем. Мултиметре ки мо дар даст дорем, ин мултиметри DT9205 яке аз мултиметрҳои паҳншуда ба ҳисоб меравад ва имрӯз тарзи кор кардан бо ин мултиметр ва фарқияти ин мултиметр аз дигар мултиметрҳо ба монанди мултиметри DT830B ро нишон медиҳем ва мегӯем ки чӣ хел ҳаст. خب مولتیمتر هنگامی که میکشید وایرا در درونش اول اینستروکسیای وای است. در اینجا شما درباره خاصیت‌ها و فункціяҳои این مولتیمتر معلومات پوره رو یافته میتوانید، لیکن وای با زبان انگلیسی است. برای کسانی که زبان انگلیسی رو میدونن البته آسان‌تر، و برای کسانی که زبان انگلیسی رو نمیدونن از переводчик‌ها استفاده می‌برید، программаҳо. خب мултиметри DT9205 як мултиметри бисёр хуб ба ҳисоб меравад, яъне вай метавонад ҷараёни то 20 амперро чен кунад. خب мултиметр 32 дараҷа тоб мехӯрад, яъне вай 32 функсия дорад. ва инҷо барои санҷидани шиддати доимӣ, ҷараёни доимӣ, ва инҷо барои санҷидани ҷараёни тағйирёбанда. ҷараёни доимиро метавонад то 1000 волт ва ҷараёни тағйирёбандаро метавонад то 750 волт. албатта мо инро ҳамаша месанҷем ҳозир. хоб инҷо барои санҷидани транзисторҳои сохтори NPN ва PNP. хоб мултиметр метавонад то 200 микрофарад конденсаторҳоро низ санҷад. ба ғайр аз ин мултиметрро мо метавонем ҳамчун амперметр истифода барем, яъне вай метавонад то 20 ампер ҷараёни тағйирёбанда ва доимиро низ санҷад. инчунин барои санҷидани диод ва транзисторҳо, празвонкаи транзисторҳо ҷой дорад ва мултиметр метавонад то 200 мегаом муқовимат, яъне муқовиматро санҷад барои резисторҳо. хоб гирён мекунем мултиметрро ва месанҷем. дар режими диод мемонем аввал барои санҷидани кори диод ва транзистор. ана ҳамин хел монем. инҷо плюс аст, инҷояш минус. ин дутои дигараш барои санҷидани ампер ба ҳисоб лозим ҳастанд, яъне агар шумо миллиамперро санҷиданӣ бошед, плюсро аз инҷо гирифта дар инҷо мемонед, ва агар то 20 ампер ҷараёнро санҷиданӣ бошед, плюсро аз инҷо гирифта дар инҷо мемонед. режими диод. мултиметри мазкур ба ғайр аз нишон додан дар инҷо ва гирён шудани ана ин светодиод, инчунин овоз мебарорад, ки албатта бисёр хуб аст. ҳангоми расиши кӯтоҳ будан дар занҷир ё ин ки дар плата шумо ба хубӣ ина мефаҳмед. хоб барои санҷидани кори диод мо як диод дорем. ин диоди 1N4004 яке аз диодҳои паҳншуда ба ҳисоб меравад. хоб диодҳо аз анод ва катод иборатанд. агар дар анод плюс диҳем ва дар катод минус, ҷараён мегузарад ва дар инҷо нишон медиҳад, ва агар дар катод плюс диҳем ва дар анод минус, ҷараён намегузарад ва нишонаи хуб кор кардани диод аст. плюсро дар инҷо мемонем ва минусро дар инҷо ва мебинем ки ҷараён гузашта истодааст, ва баръакс мемонем ва мебинем ки намегузарад, яъне намегузарад. диод хуб кор мекунад, вай дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб дуюм чиз мо месанҷем ин транзисторҳо ҳастанд. транзисторе ки дар дасти мо ҳаст, ин транзистори BS547 яке аз транзисторҳои паҳншуда барои радиолюбител, барои ҳамаи электроншикҳо ба ҳисоб меравад ва мо месанҷем. транзистор сохтори NPN аст. яъне инҷа эмитер аст.
яъне ин транзистор ҳам расиши кӯтоҳ надорад ва мо мефаҳмем ки транзистор дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. барои санҷидани транзисторҳо ва бе даташит фаҳмидани база, коллектор ва эмиттер мо видеои алоҳида ба наздикӣ дар канал мегузорем. хуб, мегзарем ба санҷидани резисторҳо. резисторе ки мо дар даст дорем, ин резистори намуди MLT ва муқоимати 1 килоом дорад. резистори намуди MLT метавонанд дар ҳарорати зиёд муқоимати худашонро аз даст надиҳанд. 954 ом, яъне 1 килоом, ҳудуди 1 килоом. ва резистори дигаре ки мо дар даст дорем, ин муқоимати ин резистор ба 20 килоом баробар аст ва барои санҷидани вай мултиметрро дар 20 килоом мемонем. хуб, 20 килоом муқоимат дорад. ҳозир мегузарем ба санҷидани конденсаторҳо. яъне барои санҷидани конденсаторҳо ба мо шубҳо дар кор намешаванд. мултиметр ана ҳамин хел ҷои алоҳида барои гузоштани порчаҳои конденсаторҳо дорад ва ҳозир мебинем мемонем дар 200 микрофарад, яъне дар максималӣ, ва конденсаторе ки ғунҷоиши 47 микрофарад ва 63 волтро дорад мемонем ва мебинем ки дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад ё ин ки на. конденсатор 47 микрофарад аст, яъне вай 46 микрофарада ғунҷоиш дорад, яъне вай дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. ва конденсатори дигари мо ин конденсатори нанофарада аст ва барои санҷидани вай аз микрофарад то 200 нанофарада меорем. ана ҳамин хел мемонем конденсатора дар инҷа ва инҷа нишон медиҳад ки ин конденсатор 10 нанофарада ғунҷоиш дорад. хуб, мегузарем барои санҷидани шиддат ва шиддати доимӣ ва шиддати тағйирёбанда. истифода мебарем барои санҷидани барқ аз хона ва дар 750 волт мондан дар кор аст то ин ки насӯзад ва ҳозир мебинем чанд волт дар сети мо ҳаст. хуб, тағйирёбанда 219, 220 иваз мешавад. ҳангоми санҷидани чунин чизҳо эҳтиёткор бошед ва месанҷем аккумулятори 6 волтаро. барои санҷидани аккумулятор мо мултиметрро дар ана ҳамин режим мемонем, дар 20 волт ҷараёни доимӣ ва мебинем ки чанд волт дорад аккумулятори мо, яъне вай наздики 5 волт дорад. хуб, тарзи кор кардани мултиметрро мо дар ин видео пурра хуб ба фикрам фаҳмондем ва агар видеои мо ба шумо маъқул шуда бошад, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ба наздикӣ дар канали мо видеоҳо дар бораи схемаҳо дар транзисторҳо ва инчунин схемаҳо тавассути микросхемаҳо ва элементҳои логикӣ мебарояд. аз ин рӯ подписатсияро фаромӯш